салому дуруд ҳамватанон ва ёру дӯстони садои умед. Тибқи ваъда имрӯз мо интервюро аз бародармон хоҳем гирифт. Чӣ саволое ки шумо дар комментария дар YouTube додем, мо ҳама инро навистему имрӯз ба ӯ медиҳем. Аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки наворо то охир пурра тамошо кунед ва ба дигаронам ирсол кунед ки аз ин навор як чиз ба худ баҳра гиранд. Чунки ин намуд навор шояд дигар нашавад. Пеш аз наворро сар кардан ягон чӣ гуфтанӣ дошта бошед? Марҳамат. Ташаккури зиёд дӯстам. Мочи худро дар сухан оғуштаӣ. Аз ҳикоят мо ҳикоят гаштаӣ. Ин ҳикоят нест пеши марди кор. Васфи ҳол асту ҳузури ёри ғор. Бо арзи салом ва адабу эҳтиром, ёру дӯстон, тамошобинон ва ҳамватанони азиз. Сараввал ба ҳамаи шумо сиҳатию саломатӣ ва дар ин ватани амну осоишта як зиндагии шоиста доштанро таманно дорам. Ростӣ намедонам аз чӣ оғоз кунам. Аз 4 сола ғам ё аз хурсандии имрӯз. Ин мусоҳибаро кардани набудам. Як чанд сабабҳое ба миён омад ки хостам ин мусоҳибаро баҳри шумо бикунам. Ростӣ хаста шудам аз ҳамон саволе ки шуморо чаро зиндонӣ карданд. Ҳар як шахсияте ки дар ҳар куҷое бубинад, шуморо чаро зиндонӣ карда гуфта савол мекунанд. Ман ҳам нахостам ки як ба ҳамаи онҳо ҷавоб гӯям ва дубора худро ба ғам гирифтор кунам. Хостам ба як мусоҳиба ҳамаашро ба анҷом расонем. дар ин ҷо аз ҳамаи тамошобинон хоҳиш мекунам. ҳар кас ба фикри ақидаи худ нафаҳмад. чуноне ки Ҷалолиддини Балхӣ мегӯяд, мурдам дар ҳасрати фаҳми дуруст. суханҳое ки дар ин ҷо мезанем, ҳаматон дуруст қабул кунед. бовар кунед, сартопо ин суханҳо аз самими қалб мебарояд. ин ҳисси ватандӯстӣ аст, ҳисси миллатдӯстӣ аст. хоҳиш мекунам дуруст бифаҳмед. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям вақти худро ҷудо кунед, наворо то ба охир тамошо кунед ва ёру дӯстони худ ирсол намоед. ман фикр мекунам аз ин чиз шумо як баҳраи хубе мегиред. агар ин суханҳоро дастурамали зиндагии худ қарор диҳед, шояд дар зиндагии дигар пешпо нахӯред. мо як бор пешпо хӯрдем, худ дидед. ва ман мехоҳам ки шумо ҳам дар ҳамин роҳ дучор нашавед. Саволи якум: чаро шуморо зиндонӣ кардам? худ нофаҳмида як хатое кардем. бо ҳукми суд 5 сол аз озодӣ маҳрум шудем. 1 соли онро муҳтарам пешвои миллат Имом Алӣ Раҳмон авф намуданд. аз 4 соли дигар ӯро шиштем. Саволи дуюм: ҳаёти зиндон чӣ гуна аст? як матали тоҷикӣ дорем ку мегӯяд, шунидан ке бовад монад дидӣ. шӯхӣ мекунам дӯстам, ман ба сарсахттарин душманам зиндонро намехоҳам. аслан зиндон ҳаёт нест. ҳар касе зиндонро ҳаёт интихоб мекунаду ҳаёт мегӯяд, бовар кунед, он шахс солим нест. як ҳаёти танг, аз назди азизонат дур, доим дар ташвиш. рости ҳамин инсона вақте ки озодиашро аз ӯ мегирад, дигар зиндагӣ барояш маъное надорад. мушкилтарин раванди зиндагӣ мегӯяд ин зиндон аст. агар зиндон ҳаёт мебуд, ҳеҷ гоҳ ҳазрати Юсуф чунин намегуфт. вақте ки ҳазрати Юсуф аз зиндон озод шуд, дар ҳамон пушти дари зиндон навишт ки ҳабистони зиндаҳо, яъне зинда ба гӯраш ҳамин аст. мехоҳӣ як рӯза дарди зиндонро қиссат кунам? Хуб, гӯш мекунем. ягон азизат, ягон наздиктарин шахсат аз онам гузаштааст? Бале. ё ки ошиқ шудае ки рӯзе ки аз ҳамон ишқат ҷудо шуда бошӣ? ин чиз дар ҳаёти ҳама аст. хуб, ҳамон рӯз чӣ дард аст? чӣ эҳсос мекунад инсон? хуб, нигоҳ кунед дӯстам, ҳар рӯзи зиндония ҳамон дард аст. ҳар рӯзаш. ман як шиносам ба ном дӯстам духтарчааш гузашта буд. телефон кардам, гуфтам чӣ ҳол дорӣ? чӣ дард аст? гуфт фақат ҷонам аз баданам намебарояд, тамом. гуфтам фаромӯш накун, ҳар рӯзи ман ана ҳамин дард аст. ҳар рӯзи ман. шумо дӯстам тасаввур карда наметавонед ин чиза. вақте ки инсон то як ҷои пастиро набинад, то як дарда накашад, агар рози як дандоне ма дар кунад, ӯ дарда ман эҳсос мекунам. шумо фақат мешавед танӯ. ман дар ин муддат бисёри азизонамро аз даст додам. ҳар боре ки хона зан мезадам, оби чашми модарҷонам, оби чашми падарҷонам
оилаам, фарзандонам. духтарчаам ҳар бор мегуфт: отаҷон, ту дар куҷоӣ? ман мегуфтам: дар шаҳрам, кор мекунам. мега: ту хона намебиёӣ? мегум: меём духтарҷон, сабр кар. мега: ту дурӯғ мегӣ. дар ин ҳолат худро чӣ бояд тасаввур мекунед? шоире мегӯяд: мапурс аз ҳоли ранҷурон, ки дарде мешавад гӯё. дуогӯ бош, агар чанде набитвонӣ наво бошӣ. ба ҳамагӣ маълум аст, ки наворҳои ман ҳамагӣ сартопо пур аз панду андарсҳо буд. барои ҳисси ватандӯстии ҷавононро зиёд кардан, барои эҳтироми падару модар. мақсади ман хубии ин миллат аст. хубии ин миллат буд ва ҳаст. хуб худат шоҳид будӣ, ки аксари наворҳои ман фарҳангӣ буд, то ин ки ҷавононро ба фарҳанг биёранд. қасам ба парвардигора, ман ин ватану миллатамро дӯст медорам. дар ҳоле ки ман дар муассисаи ислоҳӣ будам, ман аз як чиз доим шукргузорӣ мекардам. аз ана ҳамин тинҷиву амонии ватани азизам. дилам пур буд, дар ташвиш набудам аз хонадонам, ки падар, модар, зану фарзанди ман, аҳли байти ман дар амн зиндагӣ доранд. бузурге мегӯяд: дар зиндагӣ касе хато накунад, соҳиби хират намешавад. 19-ум подшоҳи Сосонӣ Фирӯз мегӯяд: тинҷиву амонӣ ҳамаи орзуҳоро фароҳам меорад. паррандагон 2 бол доранд, инсоният 3 бол, ватан, миллат, имон. агар яке аз ин болҳоро шикаст, ба авҷи парвоз намерасад. тасаввур кун дӯстам, ки инсоният дар оби гилолуди ватан чеҳраи худро мебинад, аммо дар оинаи бегона на. на ҳар кас мисли моён дар ҳаёти худ ватан дорад. на ҳар булбул мисоли мулки тоҷикон чаман дорад. саволи навбатӣ: дар вуҷуди шумо баъди шуморо аз озодӣ маҳрум кардан, ягон нафрат, хафагӣ нисбати ягон шахс пайдо шуд? ростӣ ман аз худам хафа ҳастам. чаро? чунки пешвои миллат доим таъкид мекунад, ки эй ҷавоно, зиракии сиёсиро ай даст натиҳед. ман фикр мекунам, ки ҳамин зиракиро ай даст додам. саволи навбатӣ: дар муассисаи ислоҳӣ ба чӣ корҳо машғул будед? хиратманд агар ҷо ба зиндон кунад, зидтаа бихош онро гулистон кунад. ман вақтро тақсим карда будам ба варзиш, ба фарҳанг, ба китобхонӣ. ростӣ дар муассисаи ислоҳӣ моро раиси бахши фарҳанг монда буданд. мо дар тамоми идҳои миллӣ чорабиниҳои фарҳангӣ омода мекардем. бо онҷо бародарон зиёд буданд. рӯзноманигорон, ҳунарпешаву ҳунармандон, навозанандаву ҳама навъи мақсад мутахассисон дар он ҷо ҳузур доштанд. дар он ҷо ман коргардон, барномасоз ва ровӣ будам. озмунҳо ташкил мешуд. озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. 2 маротибае ки баргузор гардид, ман дар он ҷо ҷойи аввалро сазовор шудам. ман фикр мекунам, ки фарҳанг яке аз роҳҳое ҳаст, ки барои ислоҳи маҳбусон хело нақши муҳим мебозад. агар миннат нашавад, ман дар ин ҷо 100% гуфта метавонам, ки ман сабаби ислоҳи чандин маҳбусон гаштам. фикр мекунам, як маҳбусро ислоҳ кардан ин худ қаҳрамонист. чӣ гуна? ин ҷои таъриф нест, ҷои миннат нест. ман дар ҳамон муассисаам ки қарор доштам, хостам, ки саҳми худро барои ин ватану миллатам бирасонам. 2 ақидаи ғалате аст дӯстам. мо бояд инро ислоҳ кунем. яке зиндонӣ, дигари озодида. мардуми озодӣ дар ин фикранд, ки зиндонро ҳамчун қассобхона ва мардуми зиндонро як даҳшат медонанд. ва мардуми зиндонӣ дар ин фикранд, ки мо дигар ба ин ватану миллат лозим нестем. мо аз ин ҷо баромада меравем. як рӯз як ташт наздам омад, шикоят кард. гуфт: умедҷон, дигар ман кор фаъолияте ки доштам намекунам, чунки ман дигар дар ин ватан, дар ин миллат лозим нистам. ман аз ин ҷо баромада меравам. гуфтам: ин фикрҳои ғалат аз куҷо ба сари шумо омадааст? ки дар сари шумо ин фикрҳоро ҷо кардааст? чӣ гуна шумо ба ин ватану миллат лозим нестед? хуб, як хатогӣ кардӣ, як ҷиноят кардӣ, ин ҷо муассисаи ислоҳӣ аст. ислоҳ мекунӣ, боз баромада кор фаъолиятатро давом медиҳӣ. неда дар ҳамон фикри хат. гуфтам: агар ту
به این وطن به این ملت لازم نمی بودی، چرا حکومت جمهوری تاجیکستان نسبت همین قدر غمخوری کرده حساب است؟ گفت چی غمخوری؟ گفتم اگر یک کارمند یا یک محبوس حقوق تو را پایمال کند، تو شکایت کنی نسبت همون چاره دیده می شود؟ گفت بله. گفتم در 33 سال استقلالیت جمهوری تاجیکستان 17 مرتبه عفو شد؟ گفت بله. این شرایطی که در اینجا برای ما مهیا کردن، همین شرایط در خانه داری؟ راستش را بگفتم. گفت نه. گفتم این از غمخوری حکومت جمهوری تاجیکستان نسبت ما و شما. این فکرهای غلط از سرتون بر کنید. زندان اصلا برای جزا دادن نیست، برای راه نشان دادن است. چگونه که گفته مشکل ترین روند زندگی که زندان است، تقدیر ناگهان در این راه افتاد، مردانوار با صبر باید گذشت. با صبر. یک قصه کوتاهی از برادران افغانستان که در مؤسسه قرار داشتند میخواهم به سهم همگی برسانم. یک روز یک برادر افغان از آمد، اشک از چشمانش جاری میشد. گفتم چی شد برادر؟ چرا گریه میکنه؟ گفت امی جان، قسم به ذات پاک، شما شب و روز شکرانه ان همین تنجی و امانی وطن تا نکنید. اشک از چشمانش میریخت، خود را قپیده نمیتوانست. گفتم خود را به دست گیر برادر. گفت برادری عزیز، 50 سال می شود که ما امن و آسایشتگی رو نمیبینیم. دیروز در یک ترکش برادرم را از دست دادم. من شب و روز در خواطر هستم. نان خوردگی برای من زهر گذشته ایستاده است که امروز شاید همسرم، شاید مادرم، شاید فرزندم بر یک ترکش دیگر وفات کند. باور کنین این قصه بسیار دردناک است. تصور کنین که این خود در زندان، در وطن بیگانه و در این مصیبت هایی که امروز بالایشان آمده است. باور کنین دوستان عزیز، من فقط به خاطر خدا میگویم همه شما را، این تنجی و امانی را، این آزادی را به قدرش برسید. شکر کنید. به قدر آزادی زمانی میرسید که یک مصیبت به سر بیاید. من این گپ را سال 2017 سال گفته بودم. وقتی که خودم در مصیبت گرفتار شدم، بعد به قدر زندگی، بعد به قدر آزادی رسیدم. باور کنین دیدم و من برنامه ها ساختم برای اصلاح محبوسان در داخل مؤسسه. باوری دارم 100% گفتم میتوانم که چندین محبوسان فکر عقیده‌شان رو تغییر داده. شاید که ذره هم که باشد سهم خود را همچون یک شهروند، همچون یک فرزند همین ملت در همان داخل مؤسسه گذاشته باشی. در مؤسسه شما بیشتر به قدر کی و چی رسیدید؟ چی از دست دادید و چی به دست آوردید؟ در زندان فهمش و نقطه نظر من دیگر شد. صبر کردن را آموختم. زندان از من عیب و خطاهایم را گرفت و عقل و ادراک به من داد. یکی از درس‌های بیشماری که انسان در زندان می آموزد این است که هر چیز آنطور که باید باشد و آن چیز باید همانطور بود. سختی زندان به ما می آموزد که تنها نیکی‌های آن را در یاد گیریم. من 4 سال حیات خود را در آنجا بخشیدم. ما آنقدر عمر زیاد نداریم که حیات ما در زندان گذرانیم. بخت ورزش بخت نیست. می شود که تمرین ها رو زیاد کرد. امید بود هست. جوانی رو نه با تمرین میابی، نه با میلیون میخری. یک روز در زندان یک نفر نزدم آمد با طرز شوخی گفت زندان خوب است یا آزادی؟ گفتمش اگر نفس غلامت باشد آزادی بهتر از زندان است. اگر تو غلام نفس باشی زندان بهتر از آزادی است. بهترین سخن. بزرگ میگوید میتوان در برابر تقدیر مقاومت کنی، ولی گاه مانعه های وجود خواهد داشت و اگر این مانعه ها از سر راه تو به کنار نرفت، پس تو از سر راهش کنار خود را
خب پس با تقدیر تن دادیم و خواستیم که این عمری خود را بهادا نگذرانیم. زندان را همچون یک دانشگاه انتخاب کردیم. شکر خدا در زندان علم قرآن را خود کردم. زیاده از 900 کتاب بدیعی را ختم کردیم. چون که با شما گفتیم که در چندین آزمون‌ها اشتراک کرده جای اول را سزاوار شدیم. روانشناسی را آموختیم و از سمت فرهنگ کارگردانی را تجربه کردیم. شخصانی بودند که 4 دیپلم داشتند. گفتم اوبه جان باور بکنید من 20 سال خوندم. تجربه ای که 2 سال در اینجا گرفته بودم در همین 20 سال نگرفتم. یعنی مکتبی وسیع است. نه هر کس از اینجا نتیجه میبردارد. شاید 10% بهره‌مند شود. بودن شخصانی که با شما گفته باشند که دیگر فعالیتت را بس کن. آیا شما فعالیتتون را دوام میدهید یا نه؟ ما زی دست یکدیگر غم زده ایم. عطر خوب بر تن خود کم زده ایم. جای لطف و خوش و گفتار زی حق بر دهان هم با سنگ زده ایم. تو باید میگفتی که بودن شخصانی که میگفتن بر اومده کار فعالیتت را دوام ده. بعد من میگفتم انگشت شمار. اکثریت مردم با من تاکید میکردن که زینهار اینترنت نداره. بس کن کار فعالیتت را. بر اومده رو از اینجا. این گونه گپ ها خیلی زیاد بود. من میدونم که آنها از دلسوزیشان میگفتند. با هستن شخصانی که فکر میکنن حاضر همی خیلی فکر دارن که یک بار بودن از روزانی محرومش کردن اینه که برای درس نشد. باور بکن این گپ ها غلط است. ما مردم رو ناامید میکنیم. تصور کنید چندین هزار مردم خطا میکنه، جنایت میکنه، به محبس میروه. یک کس دکتر است همون را بگه که برآمدی دختری را بردار. یک کس معلم است میگه برآمدی معلمی نکه. یک کس صاحبکار است میگه برآمدی صاحبکاری نکه. هر کسی که با هر چیزی که با زندان افتاده است میگن که برآمدی همین کارا نکه. این کار غلطه. برعکس اونها در یک جای افتادن که برای اونها تجربه کلان علمی وسیع میگیرن، خود را اصلاح میکنن. آماده باید کارشون دور چند پیش بره. باید که به آنها بگوید که خب تو در اینجا آمده پسیخولوگ شدی، روانشناس شدی، علم آموختی، برآمدی با مردم با آموز. مردم دیگر به همین خطاگی ها رخ نتیان. آن خطایی که تو کردید مردم نکند. جوانو را حسی تندرستیش زیاد کرد. برای وطن و ملت دکمون خدمت کرد. چون که تو آموختی. تو تجربه مشکل ترین روند زندگی را علاقه که گذشتی. من در این مدت یک کتاب از خود ایجاد کردم و 10 کتاب دیگر جمع آوری کردم. فکر میکنم این کتاب ها با درد مردم ملهم خواهد شد. من یک چیز رو دائم فکر میکردم دوستان. چرا اکثریت مردم ما زندگی شایسته ندارند؟ مهاجر هستیم، کم‌عقل هستیم. شکر که امروز ها خیلی پیشروی شده است. سطح زندگی مردم خیلی و خیلی بهبود شده است. چرا زندگی شایسته تنها برای عرب و امریکا و اروپا باشه؟ چی ما حق شایسته زندگی کردن رو نداریم؟ ما از اونها چی کمی داریم؟ هیچ. فقط کمبودی داریم. من در این مدت با بسیار متخصصان نشسته همین کمبودی ها را نگشتم. یعنی که ما چی کمبودی داریم، چگونه در همین کمبودی افتادیم و چگونه از همین کمبودی ها برآمدن در کار. من میخواهم که همین 20 کمبودی را 20 فیلم گیرن. فیلم های کروتکمترژ یعنی کوتاه مدت 20 دقیقه 30 دقیقه چگونه ما در همین کمبودی ها افتاده و چگونه از همین کمبودی ها برآمده ایم. خب در اینجا خرج زیاد می شود. شاید سوی قرون دستگیری کنن، شاید با قوای مردم بکنیم. خب حرکت میکنیم با هر نوعی که باشد سهم خود رو بذاریم. من فکر میکنم این تاریخ می شود در همین وقت زمان. کمبودی هایی هست که اگر مردم این کمبودی ها رو اصلاح کند یک زندگی شایسته در سزاوار میگردد. بازم میگویم ما از هیچ کس کمی نداریم، فقط کمبودی داریم. همین کمبودی ها رو باید اصلاح کرد. تمام. سوال نوبتی. الحال مردم دیهاتون با شما چگونه رفتار میکنند؟
бовар кун дӯстам, ман фикр мекунам мардуми деҳаи мо як оила ҳастанд. бо ҳамдигар дӯсту бародар, меҳрубон. худар ба чашмо надида будӣ рӯзи баромадани ман, то зану мард ҳама ба пешвози ман баромада буданд. ман деҳаамро ба хотири мардумаш дӯст медорам. на танҳо деҳаи худро, 3-4 деҳае ки дар як мактаб мо мехонем, бо мо наздик ҳастанд. ман фикр мекунам ҳама бародар ҳастанд, бо ҳамдигар меҳрубон ҳастанд, бисёр як муомилаи хуб доранд. мардуми деҳаамон маро нағз мешиносанд. то ҷое ки ман медонам, дӯсту рафиқони зиёде доштӣ. онҳо дар ин муддате ки дар муассиса будед, бо шумо кӯмаки молиявӣ мекарданд? молиявӣ хабар мегирифтан кифоя буд. бузурге мегӯяд, агар дӯстӣ дар рӯзи ғама биё, дӯсти рӯзи хурсандӣ зиёд аст. на ҳамаашон дур шуданд. ҳамонҳоеш ки бисёр наздик буданд, ҳамонҳояш дур шуданд. зи торикии шаб хавфе надоранд. битарсам ман зи торикии дилҳо, бувад тарсам зи ёрони мунофиқ, ки бадкоранд ин паймонгузирҳо. бовар макун ба шахсе ки туро як бор фурӯхт, боз мефурӯшад. вақте аз худованд хоҳиш кардам ки душманонамро аз ман дур кун, ниҳоҳ кардам бисёри дӯстонам аз ман дур шуданд. ба як шеър мехоҳам ин савобу хотима бахшам. ман аз дӯстони чандин рӯю берӯям ҳазар кардам. ман аз баҳри чунин дӯстони бепаймон гузар кардам. ҳазар кардам ман аз дӯстони номардам, ки бо онҳо миёни халқ умре бо рухи зардам. қасам бар обу нону бар ҳама хону намакдонам. зи дил ман меҳри онҳоро бароварда ба дар кардам. зи дил ман меҳри онҳоро бароварда ба дар кардам. саволи дигар, дар зиндон дӯст ёфтан мумкин аст? ман фикр мекунам дӯсти ҳақиқӣ дар озодӣ ёфтан мушкил аст. онҳо ҳам ҳамин мардум ҳастанд. хуб як хатогӣ кард, зиндон шуд, чи он дигар инсон нест? ҷӯи истоҳӣ рафт, ислоҳ шуда, боз меояд ҳамон одам аст. беҳтарин ҷавоб. шумо чӣ тавсия медиҳед барои ислоҳи маҳбусон? аз ин савол ти як гап дар ёдам омад. як рӯз як ҷавон наздам омад, гуфту меҷон, як рӯз бо модарам гап задам, гирён буд. тамоша ҷон охи дигар гирья накард. насиби тақдир будай. ай мо бузургон зиндон шуданд, мисли ҳазрати Юсуф, имом Абу Ҳанифа ва дигар бузургон. якам медонӣ дар ҷавоб чӣ гуфт? гуфт охи бачаҷон, ҳазрати Юсуф, имом Абу Ҳанифа инҳо ба таҳмат зиндон шуданд, на ба моддаи 200. ин моддаи 200 наркотик аст. як шӯхӣ кардааст. хуб барои ислоҳи маҳбусон мо филмҳо омода кардаем. агар иҷозат шавад, мо ҳатман ин филмҳоро мегирем. дар фикри инҳо кор кардан дар кор. яъне ки ҳаминҳо чӣ мехоҳанд? ман аллакай ҳама инҳоро омӯхтам. бо ҳар як кадоми ин алоҳидаам суҳбат мекардам. бо маҷмӯи ҷинояткорон. чӣ мақсад бо моддаҳои гуногун буданд. ман метавонам филмҳое омода кунам барои пешгирӣ аз терроризму экстремизм. чаро ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ҳамин хавф қарор дорад. ман аксарияти онҳо қатъи суҳбат кардам ва медонам ки онҳо чӣ мехоҳанд. фикр мекунам ин чизҳо маҳбусонро ислоҳ мекунад. бовар кунед дӯстони азиз, як тавсияи хуб ин хизмат ба ватану миллат аст. ҳама метавонад ки ба ватану миллаташ хизмат кунад, ба ҳар кору маҳорату ҳунаре ки дорад. бигзор агар кору маҳорату ҳунаре ҳам ки надошта бошад, бозам метавонад хизмат кунад. чӣ гуна? ба як бародари тоҷикаш ҳасад набарад. ин худ хизмат ба ватану миллат аст. ба кори як кас монеа нашавад, як бародарашо пешпо надиҳад, бар муваффақияти як бародараш хурсанд шавад, кӯшиш кунад. ман фикр мекунам ин худ хизмат ба ватани миллат аст. ба маҳбусоне ки дар зиндонанд чӣ гуфтаниё доред?
ба онҳо ва хонадони онҳо сабр хоҳон ҳастам. гуфтанӣ ҳастам ки вақти худро беҳуда нагзаронӣ. ба илм, ба варзиш, ба фарҳанг, ба китобхонӣ машғул шавед. рӯзҳо тез мегзарад. иштибоҳе ки кардед ислоҳ кунед. фикри зану фарзанд, падару модар, фикри ватанро кунед. бубинед ки ватан чӣ қадар зебо шудааст. бовар кунед, ман баромадам раҳҳоро гул кардам. чӣ қадар ободӣ, чӣ қадар тинҷиву амонӣ аст. иштиҳои ҳар як зиндонӣ ин озодӣ аст. мо ин суханҳоро дар муассисаи ислоҳӣ дар чорабиниҳои фарҳангӣ мегуфтем. барои расидан ба хушбахтӣ ин вобаста аз худи шахс аст. ин вобаста аз касе ва аз чизе нест. барои хушбахтӣ бояд доим талош кард ва он вобаста ба шароит нест, вобаста ба худи туст. ман дар ин ҷо мехоҳам миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бирасонам. ба хотири ин қадар ғамхорию дилсӯзиҳо ба ин миллати тоҷик, ҳатто ба маҳбусоне ки дар зиндон қарор доранд. ва миннатдории худро ба сардори сарриёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Мансурҷон Омаров, ба хотири адолат пеша буданашон, ба хотири аҳли фаҳм, ба хотири ин қадар шароитҳо муҳайё кардан ба маҳбусон, ба хотири ҳуқуқи маҳбусонро поymol накарданашон. ростӣ ҳар боре ки муҳтарам генерал ба муассиса ташриф меоварданд, шахсан бо ман суҳбат мекард. мегуфт: умеҷон, сабр, зеб наша, ин рӯзон мегузарад. чӣ гарз суханҳои зиёде буд ки мо бо муҳтарам генерал ҳарф мезадем. як рӯз як чорабинӣ карда истода будем. генерал омад, гуфт: ман бовар кунед, вақте ки муассисаи шумо дохил мешам, аз ҳамин чорабинии фарҳангӣ бисёр хушҳол мешам. табам болида мешад ва баъз аз ин ҷо меравам. як рӯз гуфт ба мардуми маҳбус, гуфт: шумо аз мардуми берун барои ман ягон фарқият надоред. шумо ҳам ҳамон мардум ҳастед. ход инҷа хато кардед, омадед инҷа ислоҳ мекунед, меред. шумо фикр накунед ки пешвои миллат дар фикри шумо нест. пешвои миллат ҳамеша дар фикратон аст. ин сухан моҳҳо аз ёди маҳбусон намерафт. ин сухан маҳбусонро аз ноумедӣ ба умед меовард. ин суханҳо бовар бикунед барои исloҳи маҳбусон хеле ва хеле мусоидат мекунад. дар ин ҷо боз мехоҳам миннатдории худро ба сардори муассисаи ислоҳии 304 шаҳри Душанбе Ҷабборзода Шамсиддин мерасонам. ба хотири тарбияи хуб додани маҳбусон, ба хотири аҳли фаҳм буданашон, бо адолат буданашон. доим бо ман мегуфт ки умеҷон, ҳар коре ки мекунӣ барои ислоҳи маҳбусон талош кун. барномаҳои фарҳангиро зиёд кун, то маҳбусон фикри ақидаҳое ки ғалате ки доранд баъзеашон, ҳамонҳояшонро мақсад ислоҳ кунем. якҷо сарҷам шуда ба як маъна мешавад. ва ту дар миёни инҳо қарор дорӣ ва медонӣ фикри ақидаи инҳоро суҳбат кун, то инҳо фикри ақидаашонро тағйир диҳанд. яке аз сабабҳои пешрафтани фарҳанг дар ин муассисаи ислоҳии 304 шаҳри Душанбе муовини сардор оид ба корҳои тарбиявӣ Раини Фусомон аст, ки алҳол сардори муассисаи 307 шаҳри Душанбе аст. бовар бикунед, бисёр ин ҷавон талош карда истодааст. яке аз сабабҳое ки фарҳанг пешрафт дар уҷа, мардума ба фарҳанг ҷалб кард, чорабиниҳои фарҳангӣ зиёд шуд. тамоми шароитҳоро барои фарҳанг муҳайё кард ки мардумро ба фарҳанг биёрад. доим мегуфт ки чуна ки пешвои миллат мегӯяд, фарҳанг ҳастии миллат аст. агар ҳар миллатеро хоҳанд аз байн баранд, аввал фарҳангашро мегиранд. шумо рӯ ба фарҳанг биёред. ма тамоми корро мекунам ки мардумро ба фарҳанг биёрад. барои мо шароитҳо муҳайё мекард ки мо фарҳанга пеш барем. ман дар ин ҷо аз ин ҷавон Наим Фусомон хело ва хело миннатдор ҳастем. саволи дигар, ба ҳамкасбон, яъне блогерони тоҷик чӣ гуфтаниё дорӣ? ба онҳо дӯстию бародарӣ, бурдбориҳо хоҳон ҳастам. дигар чӣ бигӯям? шумо аз нав кори худро шурӯъ карда истодаед.
аз тарафи блогерон ба шумо ягон кӯмак карда истоданд ё на? вале аз ҷониби баъзан блогерон ҳастанд ва худашон ҳам гуфта истоданд ки ягон хоҳиши ягон хизмате аз тарафи мо бошад, мо тайёр ҳастем. бубина дӯстон, ҳозир ассотсиатсияи блогерон шудагӣ ҳаст. ин барои блогерон бисёр хуб аст. ассотсиатсия гуфта бигем як муттаҳид шуда намегӯянд, як иттифоқӣ намегӯянд. агар блогерони мо имрӯз як бародар риштадар як шикасте хӯрд, бо ҳамдигар сарҷам шаванд, дастгирӣ кунанд бародар шаванд. ман инҷа худам одам гуфтаистам, ман эҳтиёҷ надорам ба касе. хуб касе ки кард ба мо дахл дорад. ма дар умум ҳамамона гуфтаистем, агар мо сарҷам шавем, бо ҳамдигар дӯсту бародар шавем, муттаҳид шавем ва агар як тету шикаст кудида, як мушкиле зади, сарҷамонатро дастгирӣ кунӣ, та аз ҳамон мушкилӣ мебарӣ, боз қомата дуруст мешавад. ҳар бовар ки дӯстам, ҳеҷ кас ба худ кафолат дода наметавонад ки фардо ба сараш чӣ меояд. ин раванди зиндагӣ бисёр хатарҳо дорад. мардонавор аз ӯ гузашта истодаем як. бозам мегӯям, ман ба касе намехоҳам пастиро. ман ба ҳамаи блогерон муваффақият, пешрафт, бародарӣ, дӯстӣ хоҳон ҳастам. ман фикр намекунам касе бошам ки мардум аз ман чизо интизор бошад. хуб, ҳатман ба дӯстону мухлисони худ ваъда медиҳем ки агар чизе ки кардем барои манфиати шумо мекунем. аз ин як баҳрае бебаред. ташаккур ба диққататон. агар ҷое хато карда бошем, аз ҳамаи шумо узр мехоҳем. охир дар ягон гап гуфтанӣ дорӣ? дар охир ба кулли мардуме ки дар озодӣ аст як чиз гуфтанӣ ҳастам. ба қадри ин озодӣ бирасем. ҳоло ки мусибате ба сартон наомадааст, худо ҳаргиз наояд. пешакӣ ба қадри ҳамин озодӣ, ба қадри тинҷи амонӣ бирасем. ва аз ҳаматон миннатдор ҳастем ба хотири то охир моро тамошо кардед. бигзор навора ба дигарон бирасонед, то мардум бибинаду дар зиндагӣ хато накунад. ва аз ин ҷо бародароне ки дар ин ҷо бо мо буданд, аз навобардорамон Баҳромҷон, аз монтажёб, мо ки монтажои хуб дорад, бо мо ҳамкор аст ва чандин бародаре ки дар ин ҷо хайр номошума нагуфтем, аз ҳаматон миннатдор ҳастем. Фирдавсиён аз шумо низ ташаккури зиёд. худованд ёру мададгоратон бошад.